дар доираи экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё ки бо мақсади муаррифии мероси табиӣ, таърихӣ ва фарҳангии минтақа ташкил шудааст, мо ба ҷумҳурии Қазоқистон, аниқтараш ба маҷмӯаи баландкӯҳии Медеу Шимбулақ дар шаҳри Алмато, пойтахти дуюми ҷумҳурии Қазоқистон расидем. Ин сафар ки дар 25-умин рӯзи экспедитсия ва бо 25 нақлиёт тай кардани беш аз 4500 километр сурат мегирад, барои ҳар як иштирокчӣ таҷрибаи фаромӯшнашаванда хоҳад буд. барои ба ин ҷо омадан аз шаҳри Алмато ҳамагӣ 15 километр роҳ омадем. ҳоло бошад ҳамроҳи гурӯҳи иштирокдорони экспедитсияи мазкур роҳ пеш мегирем ба кӯҳи ки баландияш ба 3200 метр мерасад. маҷмӯаи Медеу Шимбулақ дар баландии 1600 метр аз сатҳи баҳр дар кӯҳҳои Залийски Алатау ҷойгир аст, ки онро бо манзараҳои афсонавӣ ва шароити беҳтарини варзиши зимистона фарқ медиҳад. ин минтақа ки соли 1951 ҳамчун майдони лижаронӣ таъсис ёфтааст, имрӯз яке аз муҳимтарин марказҳои сайёҳии кӯҳии Осиёи марказӣ мебошад. ҷойгиршавии он дар наздикии шаҳри Алмато, шаҳре бо аҳолии беш аз 2,5 миллион нафар, онро ба макони дастрас барои ҳазорҳо нафар сайёҳ табдил додааст. тибқи иттилои роҳбалад, ҳар сол беш аз 1 миллион нафар ба ин ҷо ташриф меоранд ва ин рақам бо рушди инфрасохтор афзоиш меёбад. ҳайати экспедитсия ки аз олимон, мутахассисони ҷавон, донишҷӯён, намояндагони васоити ахбори омма ва блогерон иборат аст, бо шавқи зиёд имрӯз ба саёҳати кӯҳӣ машғул шуданд. дар пойгоҳи маҷмӯа инфрасохтори муосир аз роҳҳои танобӣ, меҳмонхонаю тарабхона то роҳҳои муайяни лижаронию дигар марказҳои хизматрасонӣ мавҷуд аст. саёҳати мо аз истгоҳи якуми роҳи танобӣ оғоз ёфт. 3 истгоҳи роҳи танобӣ ки то баландии 3200 метр аз сатҳи баҳр мебароянд, имкон медиҳанд ки бо осонӣ ва бехатар ба қуллаи кӯҳҳо наздик шавем. дар роҳ роҳбалад аз аҳамияти табиӣ ва таърихии ин минтақа нақл карда, иброз дошт ки Медеу ҳанӯз дар асри 20 ҳамчун пойгоҳи сайёҳии варзишии байналмилалӣ маъруф шуда буд. манзараҳои атроф, кӯҳҳои баланд, дарёҳои хурд, марзорҳои сарсабзу сердарахт барои аксу навор гирифтан хеле мувофиқ буданд ва иштирокчиён бо шавқ ин лаҳзаҳоро сабт мекарданд. аз роҳи танобӣ манзараи аҷиби кӯҳҳои Залийски Алатау кушода мешавад. инчунин аз кабинаҳо метавон атрофи маҷмӯаи Медеуро тамошо кард. дар ҳолати ҳаракат бо роҳи танобӣ саёҳон метавонанд дар поён катоки машҳури Медеуро ки шоҳиди даҳҳо рекорди ҷаҳонӣ шудааст, кӯҳҳои шимолии Тяншон ва дарёчаи Малая Алматинкаро бубинанд. аз боло назари афсонавӣ ба сарбанди бузург боз мегардад, ки шаҳрро аз селҳои харобкор ҳифз мекунад. онҳое ки мехоҳанд баландтар боло раванд, имкон доранд аз роҳи дуюми танобӣ комби 1 истифода баранд. қисми аввали ин роҳи танобӣ дарозтарин аст ва тавассути он метавон ба пойгоҳи асосии маҷмӯа расед, ки дар он тӯли тамоми сол чандин тарабхона фаъолият мекунанд. ҳамчунин дар ин ҷо марказҳои иҷораи тамоми лавозимоти варзишию кӯҳии зарурӣ мавҷуд аст. таъссурот ва эҳсоси нахустин ин албатта вау аст. ҳамаи инро дидан барои омӯзгори география, мушоҳида кардан ва баъдан ба ватан баргашта ҳамаи инро ба наздикон нақл намудан, ин албатта эҳсоси беҳамтост. ин ҷои нотакрор, ин кӯҳҳои беназир, ин давраи кайнозой ва ин баҳамоии қиттаҳост. мушоҳида кардан ҳаловатбахш аст. ғайр аз ин, ҳамаи нафароне ки дар экспедитсия иштирок доранд, онҳо аз ҳар миллат ва аз соҳаҳои гуногун ҳастанд. ин ошноиҳои муфиданд, ин мулоқотҳои ҷолибанд, мастер-классҳо, конференсҳо ва албатта ин иқтидори сайёҳии минтақаҳост, ки бароям хеле ҷолиб аст. то ин ҳамаро дар саҳифаи худ ба обуначиёнам хабар диҳам. ин ҷо кӯҳҳоянд, мардуми офтобӣ ва хушмуомила ва албатта бо хӯрокҳои миллияшон. ман дар ҳар сафар ҳатман аз хӯрокҳои миллӣ мечашам.
ман инро интизорам, зеро тавассути хӯрокҳои миллӣ метавон фаҳмид, ки мардуми як миллат чӣ гуна аст. ман дар кӯҳҳои ватани худ дар Россия, дар Дуғистон, Карачаева, Черкесия, Кабардино-Болгария ва ҳоло дар Қазоқистон ҳастам. ҳамчунин аз ин ҷо намои хеле зебо ба поён ва манзараҳои атроф кушода мешавад, ки макони ҷолиб ва сербинанда барои дӯстдорони аксонавор дар гӯшаҳои табиат аст. истгоҳи дуюми роҳи танобӣ аз охири истгоҳи роҳи аввал 20 метр дур мебошад. ҳамин ҷо метавон аз манзараи зебои шаҳр лаззат бурд. дар ин қисмат барои хоҳишмандон ду нави роҳи танобӣ хизмат мерасонад. якум ин ҳамчунон кабинаҳои бо шиша маҳкам, ки барои 8 нафар ҷой дорад, ва дуюмаш ин курсиҳои болокушода аст, ки барои то 4 нафар пешбинӣ шудааст. дар маҷмӯъ дар роҳҳои танобии маҷмӯа 115 кабина бо иқтидори дар як соат ба 2000 нафар хизмат расонданро дорад. биандагони азиз, ҳоло мо дар баландии бештар аз 2500 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем ва бубинед, ки аз ин баландӣ хеле манзараҳои зебо ба гирду атроф кушода мешавад ва дар маҷмӯаи сайёҳию варзишӣ ва лижаронии Шимбулақ инфраструктури хеле беҳтарин ва муосири замонавӣ бунёд гардидааст барои сайёҳону меҳмонон ва ҳамарӯза аз ин маҷмӯа бештар аз ҳазорҳо нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ дидан мекунад. айни ҳол мо тавассути ҳамин гуна роҳҳои танобӣ, ки 3 истгоҳро ташкил медиҳад, яъне пас аз 3 истгоҳ мо ба баландии 3200 метр аз сатҳи баҳр баланд хоҳем расид. роҳи танобии Медеу Шимбулақ яке аз муосиртарин воситаҳои ҳаракати танобӣ дар Қазоқистон аст, ки аз навсозии он ба бозиҳои зимистонаи осиёии соли 2011 бахшида шудааст. ин роҳи танобӣ дар маркази боғи миллии Илия-Алатау, ки дар наздикии шаҳри Алма-Ато қарор дорад, ҷойгир аст. боғ ҳамчун як қисми муҳими сохтори маҷмӯаи лижаронии Шимбулақ амал мекунад. ин роҳи танобӣ имкон медиҳад, ки сайёҳон то баландтарин нуқтаи маҷмӯа Ағбаи Талгар расанд. роҳи танобӣ ба ду самт ҳаракат мекунад ва ду истгоҳи асосӣ дорад, ки дар ҳар кадоме ошхонаю маркази фарҳанги фароғатӣ ва хизматрасонӣ мавҷуд аст. дарозии тамоми роҳи танобӣ 9 километрро ташкил медиҳад. бо расидан ба истгоҳи дуюми роҳи танобӣ, ки дар баландии бештар аз 2500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, мо аз ин нуқта пиёда аксонаваргирон то ба истгоҳи дуюми роҳи танобӣ омадем ва аз ин ҷо роҳи худро ба истгоҳи сеюми роҳи танобӣ идома додем. ҳамин тавр пас аз тахминан 1 соат тавассути истгоҳи сеюми роҳи танобӣ мо ба қуллаи Шимбулақ расидем. биандагони азиз, инак мо расидем ба нуқтаи охирини хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишӣ ва ҳоло мо қарор дорем дар баландии 3200 метр аз сатҳи баҳр. ин аз ҳама нуқтаи баландтарини экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё, ки то ба имрӯз, яъне муддати 25 рӯз то ба шаҳри Алмато расид, мебошад. ин қулла барои ҳама як таҷрибаи нави варзишӣ буд. дар боло майдони кушод бо манзараи кӯҳҳои Тяншон ва барфзодаҳои ҳанӯз обношуда моро истиқбол кард. осмони кабуд бо абрҳои сафед ва нури офтоб бошад, ин манзараро ба як тасвири рангин табдил дода буд. иштирокчиён бо шавқ аксонавор мегирифтанд. барои баъзеҳо ин сафар душвор буд,
лек ҳама аз манзараҳои рангини кӯҳсор лаззат бурданд. ҳарорати ҳаво дар ин баландӣ тахминан 5-10 дараҷаро ташкил медод, вале насими кӯҳӣ ҳар касро бо тозагиаш ба худ моил месохт. дар ин ҷо осонтарин ва дастрастарини роҳи нозил барои лижаронӣ ва сноуборд ҷойгир аст. Я вот гид сегодня у такой замечательной группы «Экспедиция в сердце Евразии». ман имрӯз роҳбалади ҳайати иштирокдорони пуршавқи экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё ҳастам. мо то баландии 3200 метр аз сатҳи баҳр баромадем. Нигаред, чӣ гуна барфу кӯҳҳои ҳайратангез. меҳмонони ман аз ин манзараҳои зебои Тяншон хеле хурсанданд. мо ҳоло дар ҳудуди маҷмӯаи баландкӯҳии лижаронии Шимбулақ ҳастем. ин як гавҳари ҳақиқии шаҳри Алмато ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо роҳҳои лижаронӣ дар сатҳи баланд бунёд шудааст ва ба стандартҳои аврупоӣ ҷавобгӯ мебошад. маҷмӯа тамоми сол боз мебошанд. ин танҳо мавсимӣ нест. ҳарчанд мавсими лижаронӣ одатан аз моҳи ноябр то апрел идома меёбад, ҳатто дар фасли тобистон низ ин ҷо одамон бисёранд. сарфи назар аз он ки имрӯз рӯзи душанбе аст, ба меҳмонон ва сокинони Алмато хеле писанд аст ки ба ин ҷо бароянд, чунки дар поён ҳаво гарму дамгир, аммо ин ҷо ҳавои салқину серуни кӯҳӣ мевазад. ба ин ҷо расидан хеле осон аст. масофа аз маркази шаҳр ҳамагӣ 15 километр мебошад. ҳатто бо нақлиёти ҷамъиятӣ тақрибан 10 истгоҳ дур аст аз шаҳр. ҳоло сноубординг дар миёни ҷавонон бисёр маъмул гаштааст. ин мисли серфинг дар доманаи кӯҳҳост. албатта лижаронии кӯҳӣ низ хеле маъруф аст. роҳҳо барои ҳар гуна сатҳ мавҷуданд, аз навомӯзон то мутахассисони сатҳи касбӣ. мутобиқи стандартҳои аврупоӣ, онҳо ба роҳҳои сабз, кабуд, сурх ва сиёҳ тақсим мешаванд. роҳҳои лижаронӣ то ҷониби Ағбаи Талгар низ идома меёбанд. метавон дар ҳар ду домана лижарон. ҳамчунин ин ҷо метавон ба сноумобилҳо савор шуд. махсусан дар зимистон он имкон дорад ҳатто то ғорҳои пиряхӣ шуморо расонад. ин боз як имконияти ҷолиби дигар аст. албатта барфбозӣ низ ин ҷо барои он бисёр мувофиқ мебошад. Вот тоже такой вариант. В принципе, снежки играть хорошо здесь. ҳамчунин дар изгоҳи болоии роҳи танобӣ метавон дар қаҳвахонаи баландкӯҳии 3200 хӯрок хӯрд ва ҳамчунин сайру гашт дар як платои хурди атроф ки аз ҳар ду тарафи изгоҳи роҳи танобӣ паҳн шудааст имконпазир мебошад. пас аз каме сайру гашт ва аксунаворбардорӣ мо озимӣ ба поён фаромадан шудем, зеро нафарони хоҳишмандӣ то ба баландтарин нуқтаи маҷмӯа баромадан хеле зиёд аст ва кабинаҳои роҳи танобӣ доимо пур ҳастанд. дар вақти фаромадан низ чун вақти аз аввали изгоҳи роҳи танобӣ нишастан навбат хеле зиёд аст. ҳамин тавр сайёҳати варзишии мо ба маҷмӯаи Медеу Шимбулақ ки ҳамсони маҷмӯаи лижаронии Сафедара мебошад бо ҳаяҷон ва кашфиёти зиёд анҷом ёфт. ин сайёҳат маҳорати варзишӣ ва эҳсоси дӯстиву ҳамбастагиро мустаҳкам намуд. мо бо хотирот ва таҷрибаҳои нав барои сайёҳатҳои навбатии варзишӣ баргаштем.